тобистони маззадор мехоҳед? пас ба бурак биёед. соя, нимкат, ғизои писандида ва мусиқии таскинбахш маззаи тобистонро маҳз инҷо бичашед. бурак ҳамеша лазиз. тамошобинони азизам, дӯстонам, ман оиди корти Tinkoff Black чанд вақт аст ки бо шумо гап мезанам. ман аввакай гуфта будам ки шаҳрвандони хориҷӣ ҳам метавонанд корти дебитии Tinkoff Black-ро ройгон дастрас кунанд. агар шумо кайҳо боз чунин корт дошта бошед, инак метавонед бо шарофати он имтиёзҳои бештареро ба даст биёред. чӣ тавр? дӯстатонро даъват кунед, ба дӯстонатон пайванди даъвати шахсии худро ирсол намуда тавсия диҳед ки то 30 июн Tinkoff Black-ро дархост кунанд. шумо метавонед онро бо истифода аз пайванд дар тавсиф ё барномаи бонк бисозед. барои ҳар як дӯсти тавсияшуда ки истифодаи корти Tinkoff Black-ро оғоз мекунад, ба шумо кафолат дода мешавад ки 1000 рубл гиред ва имконияти ғолиб омаданро дар бозии бурднок бо фонди мукофотии 100 миллион рубл дошта бошед. дӯст низ бурд мекунад. бо дархости корт аз пайванди шумо ӯ яке аз мукофотҳои кафолатнокро мегирад. масалан 100% кешбек дар гипермаркетҳои машҳур, бозорҳо ва нуқтаҳои фастфуд. 6 моҳи обунаи Яндекс Плюс, 3 моҳи алоқаи Tinkoff Mobile. илова бар ин бо истифодаи корти дархостшуда дӯст низ иштирокчии бозии бурднок бо фонди 100 миллион рубл мегардад. агар шумо то ҳол корти Tinkoff Black надошта бошед, метавонед бо истифода аз пайванди дар тавсиф буда кортро дархост кунед ва дӯсти худро низ даъват намоед. бо корти Tinkoff Black шумо метавонед бе комиссия ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва дигар кишварҳои идме маблағ интиқол диҳед. интиқол метавонад бевосита дар дохили барнома анҷом дода шавад. дар он ҷо шумо инчунин хоҳед дид ки чӣ қадар пул бе қабулкунанда бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ меояд. қабулкунанда метавонад дарҳол пулро бе рафтан ба бонк истифода барад. дӯстонатонро ба дархости корти Tinkoff Black даъват кунед. тӯҳфаи кафолатнок гиред ва имкони ғолибиятро дар бозии бурднок бо фонди 100 миллион рубл ба даст биёред. барои маълумоти бештар ба пайванди тавсифи зери ҳамин видео сар бизанед. ман барои шумо муваффақият таманно мекунам. новобаста аз он ки баъзеҳо дар зери наворҳояш ҳарфҳои зишту гуногун менависанд, аммо ӯ парво надорад, зеро бо ҳар сурат, бо ҳар вуҷуд одамон ба дунболи корҳои эҷодии ӯ мераванд ва мунтазири таронаҳои наваш ҳастанд. меҳмони барномаи мо Шаҳло Давлатова. Шаҳло бону, салом ва саломи ҳамаи бинандаҳоро ман ба шумо. салом акай Орзуҷон, ба ҳамаи мухлисом салом мегӯм. ҳамаи шуморо дӯст медорам. хуш омадед ба барномаи мо. раҳмати калон акаҷон. шумо аслан доим бо ҳамед, ҳамроҳи Баҳодур Ҷураев. чӣ дар рӯи саҳна, чӣ дар шабнишиниҳо ва чӣ дар дигар бозиду вохӯриҳо шумо ҳамеша бо ҳамед, вале имрӯз шумо ҳамроҳи Яҳьёҷон омадед, Баҳодур ҳамроҳи шумо нест. чаро? ма ҳама ҷуда тоқаем. хонаи худмон омадагием ҳамроҳи писарам. хонаи худатон, яъне шумо ба Душанбе кӯчида омадед? бале бале. ма 3 сол шуд дар шаҳри Қирғантепа будам, кӯчубанд ма гирифтам, хонаи худмон омадам. дигар уҷуда зиндагӣ намекунам. аслан шумо дар шаҳри Душанбе ба воя расидед? бале бале, ма ҳамин Душанбеда аяму кӯдаким ҳаминҷа таваллуд шудагиам, ҳаминҷа зиндагӣ мекунам. як 3 сол шуд ки Қирғантепада зиндагӣ карда иста будам. модар инҷост? бале, модарам инҷа, бачамам ҳаминҷада буд. нав 1 сол шуд бурдумша, ҳамроҳи худам дилим тоқат накард, бурдумша, бовардумша. шумо ба хотири ҳунар Душанберо тарк карда ба Бохтар рафтед? бале. чаро имрӯз бе Баҳодур омадед ҳамроҳи Яҳьё танҳо? биё ҳам темаро маҳкам кунем, дар ин бора гап назанем. фақат як савол, бо хушию хурсандӣ омадед ё ягон конфликт байни шумо шуд? не, ма ҳам хеле духтарам қатъи ягон кас конфликт намекунад? не, ма
қатиш созум туй мерам о туй шавад туй вале мерам қабл аз шуруи барнома шумо гуфтед ки роҳи вуҷуддор роҳи дигар хамар дигар қатиш нестам худам тоқаем худ ба худ одам ҳеҷ вақт тасмим намегирад ки аз як ҷое ки кораш ҳаст зиндагиаш унҷост тарк кунаду ба душанбе биёяд шояд ягон гапаке ҳаст мумкин гуфта намехоҳед не ба ҳар ҳол ин ҷиддӣ аст чӣ гапе ҳаст ки ман намедонам шумо ковеноз миёмед шумоам хело давен ки одам аз дарунша мебурорен дар барномаи пешин гуфта будед ки солҳои тӯлонии шумо метавонед бо ҳам ҳамкорӣ кунед яъне миёни шумо як аҳд аст як боварӣ аст як ҳамкории эҷодӣ аст яъне ин ҳама рафт хай ҳаёт ҳамияй намедонем ку чӣ мешава пага имрӯз чӣ мешем пага чӣ мешем намедонем дар дил дига чӣ дар насиб дига чӣ хай биё дар ин бора дига гап назанем акаҷон бисёр хуб ҳоло мавзӯъро ман дигар мекунам вале боз дар давоми барнома агар хоҳиш пайдо кардед дар хусуси аз ҳам ҷудо шуданатон марҳамат ҳарф бизанед ман омодаам шуморо гӯш кунам шояд ман ҳамчун як равоншинос ба шумо маслиҳат бидиҳам шояд ягон роҳ нишон бидиҳам ба ҳар сурат шаҳло хеле хуш омадед ба барнома раҳмат акаҷон як савол фақат медиҳам баъд мегузарем ба дигар мавзӯъ ягон зани дигар не биё дигар мавзӯъда гузарем намехоҳам дигар дар ин бора гап задан хайр шаҳло дар бораи модаратон хеле зиёд гуфтед масалан писари шуморо калон кард дар канори шумо ҳамеша буд ва ҳаст дастгирӣ мекунад аммо ман роҷеъ ба падаратон чизе намедонам шумо дар хусуси падар ҳеҷ вақт ҳарф назадед шаҳло ҷон ҳамин номи падарро гирифтаму дарҳол шумо гирья кардед падари ман 7 сол шуда дунё гузаштанаша ман дар бораи гузаштани падаратон медонам ки аз дунё рафт вале чӣ шахсият буд беҳтарин шахсият падари мара бисёр одамо мешиносанд ҳозир медонанд ки ман духтари ҳамоюм бисёр ҷода мара бисёр чӣ мекунанд дастгирӣ мекунанд ҳама вақт қатиман ман шунидам ки падари шумо дар мақомоти қудратӣ кор мекарданд бале дар куҷо кор мекард дар управленияи давлатов бобошо бисёр касо мешиносанд дадаи мара духтари давлатов мегӯяд давлатов бобошо беҳтарин лекин вақти падарам рафт бо як рӯз дида будам ки чӣ қадр рӯзи вазбӣ мада шумо аз падар чанд нафар фарзандед 2 нафар бародарам москвада ҳозир омадагия я 15 сол шудам ҷада мехона военӣ гражданствоям ҷай зан дора 3 бача дора акам алишер ном дора бисёр беҳтаринай ҳама вақт дар бармай чизи боша пастию баландида қатимай ман агар ягон кори хаторам кунам яке очам яке акам ҳеҷ вақт зиқ наша мега ҳама вақт дар бари ман ҳастанд ба ҳамин дастгирии очам акам ман хеле вайшидагием дар зиндагӣ ман бисёр чизоро дидагием лекин ман ҳеҷ вақт дар пеши ягон кас сарма хам намекунам хмабай намегирам мегӯям не шаъло мехӯра мегарда кайфш механда дард надора ман дард ягон кас дига дарди мара дошта боша мумкин ай ҷош нахеза дига ба ҷое гиря мекунам як байди падар мада мақул буд яёҷон дакадам худам хонданӣ будам мюзик видеошро дидам падарҷон мара партофтӣ рафтӣ худам хонданӣ будам бо яёҷон гуфтам зур мехона ба хости дили худам гуфтам яёҷон хонд ҳамин 1 миллион шид диемаш мебурая аслан клипаш хеле ҷолиб таҳия шудааст хулоса мисли як филм таҳия карданд бачаҳо тамошо кунед ва андешаҳоятонро баъдан бигӯед ман як пораашро инҷо мегузорам то шумо бубинед вале шакли пурраи ин мюзик видеоро дар ютуб канали баҳодур ва шаҳло тамошо кунед ҳарчанд баҳодур ва шаҳло ҳоло бо ҳам нестанд вале шабака ҳамин гуна ном дорад баҳодур ва шаҳло бародаратон зан дорад бале 3 писар
ҳамроҳи оилааш дар федератсияи русия зиндагӣ мекунад? навҳо дар Москва зиндагӣ мекунанд. Нав як ҳафта шид омаданшона ҳози қатимонанд. ҳамсараш рус аст? ӯ рус ҳам қазонаки беҳтарина киртаве зор румол мебандад. ҳам хеле мебинен ша намегӯен ки чия мегӯям чӣ ба ту ӯ руси хеле мепӯшӣ. номаш чист? Вика. Вика. Тоҷикистон омад? Бале. Дӯст дошт Тоҷикистонро? Бале, бале, дӯст дошт. Ҳар рӯз тамошо меравам, мегӯям иқа Тоҷикистон хушрӯ. 2 моҳ 3 моҳ зиндагӣ мекунам, бо меравам. Ака гуфтаистам ки дигар нара акама. Қатим бест. Як духтар мухӣ. Тоқа ҳамроҳи очам, бачам. шаҳло гуфтед ки модар ва бародар шуморо ҳамеша дар ҳама корҳои иҷодиятон дастгирӣ мекарданд. Падар чӣ? Дастгирӣ мекард? Падарам мебуд дастгирӣ мекард. Падарам чӣ қамар. вақте ки буд шумо гуфтед ки 7 сол пеш падар риҳлат кард, вафот кард. Он замон шумо аллакай шурӯъ карда будед корҳои иҷодиятонро ба фикрам, на? Намехост аввал ки ман ҳофиза шавам. Чӣ мегуфт? Ягон майда будам, синфи 1-2 будам. Фақат қатиш мебурдак. Ман ҳама ҷо мерафтам. Ба ягон ҷода музика мешид. Филта мегирифтам, рақс мекардам, мехондам. Мегуфт вай бо ҳамин артист нашай. Рашкин буд, ҳам қамардаки рашкин буд. Хай ҳамхе театрстудия пайда даромадам. Амсамли пайда. Баъд фаҳмид. аз куҷо фаҳмид? дар суруди ки шумо рақсидед ки дид? Дар Шабнами Сурайё. консерти Шабнами Сурайёда будем. ҳамҷода рақс кардастам. бо театри падида? Бале, рақс кардастем ки яке ҳамҷода нишон медиҳад. Ақиб мега ҳамин паданалати артист набоша мега бо. шинохт? Бале, занг зад ки ҷодаи вақт хеле телефонҳои чӣ буд ку Siemens буд ку нав телефон буромадагӣ буд. мада телефон харидаги буд. Куҷоида бошам тез занг мезад. Чихе мара дӯст медошт, куҷое мерафт мара қатиш мебурд, куҷое. баъд чӣ гуфт вақте ки наворро дид? дуо дод ки бачам хайта ҳамин чира нағз медидай, хай гуфта намешава. Куҷое рафтеста буд? Эрон рафтеста буд. 3-4 бор оператсия карданша. соз буд. яки дар мобайли 2-3 моҳ аямай чӣ буд. рӯзи панҷшанбе мерам, ним панҷшанбе насиб мазориш мерам. 2-3 бор рафтум мазориш ховалиндай. мо ховалингем. мерам фақат гиря мекунам. акамам ганда дӯст медора. фақат сари дастархонда мешина. чизе боша фақат тез нон мекуна. чихе дадама дӯст медора. хиёл мекунам ки ҳолиам зинда. шаҳло фарзанддор шудед. ҳатто фарзанд наметавонад ҷои холии падарро пур кунад? ҳар кас ҷои хича дорад. фарзанд ҷои хича дорад, модар ҷои хича дорад, бародар ҷои хича дорад. ҳозир ман ҳама меҳр ма бародарамда додагим, акамда. ҳамда намехоҳам дигар бирам. ма чанд қашида буд ки гиря кардагӣ нестам. инсонҳои сангдил гиря намекунанд шаҳло? чанд қашида буд ки сангдил шида будам. фақат хубӣ мекардам, гандагӣ мекардам, хубӣ мекардам, ай пуштам кор мекардам. ҳеҷ чӣ дигар мара гирён кардан наметавонам, хиёл мекардам. вале бубинед ёди падар чӣ хел шуморо гирёнд. шумо гуфтед ки вақти аз дунё рафтани падаратон шумо таҳти шароити хеле сангину вазнине қарор доштед. чӣ шароит буд? вақти ман ҷудо шудагӣ будам аз шаҳриёр давлатов? бале, дар рӯзҳои пастӣ будам, азоб кашидам. лекин худо ба шукр нами рӯзода расидам. ман 18 сола будам, ҷудо шудам. падари ман аз дунё гузашт. тоқа будам. бачама бачи азобо калон кард. ба ҳамин рӯз расид. лекин шукрона шукр мекунам ки хеле бача дорам, фахр мекунам. беҳтарина гап ман мегирам. хай рӯзҳои пастиам буд ки чиқар рӯзҳои пастида будам. баҳодур ҷураев мара дастама гирифт.
از بهادر منت دارید؟ بله و بهترین خیلی زندگی هم بوده که او برای خودش میرم و برای خودم با خیلی چرا راه ها رو جدا کردید؟ خیلی زندگی مجبور کرد. شما با اختیار خودتون از هم جدا شدید یا زیر فشار یگان حادثه؟ نه به جنگ به هیچی. من خودم هم خیلی خستم آمدم خونم. خیلی محتاج هیچ که نیستم. خدا بشکر ما کار میکنیم. سپانسر ما در کار نیست. ما سپانسره. خیلی بهادر جورای سپانسر بود. باز ما خودم سپانسرم. نه خیلی توی پوی شب میریم قدش توی. در توی وانمود میکنید که گویا مناسبت شما خوب است بعدی توی تمام حرکت بله همه خیلی میکنیم. رنگی که ما جدا شدگی نیستیم. خیلی که شما برنامه را کردین هم میفهمم. آی بهادر جورای خوش تماشا میکنم. میشود که ما بهادر رو در برنامه‌های آینده دعوت کنیم. شما مقابل نیستید؟ نه جای شما دستش میگیرم. ولی وقتی که آدم‌ها از هم جدا میشن در حال یکدیگر رو سیاه میکنند، گنده میکنند. اما ما داخل نیسته. بیاید گنده کنیم اینقدر بهادر رو. نه گنده نیسته که جوش گنده میکنیم. باید غیبت کرده نمیشه برای که با یگان کاری بد نداره. رفت و اگر بهادر بیاد شما رو غیبت کنه چی؟ در برنامه آینده. مایلی. چیکار نه؟ یگان خصلت بدی بهادر رو بگویید. نداره. یگان خصلت بد نداره. فقط کاری خیر میکنه لیکن نشون نمیده. بسیار کاری خیر میکنه نشون نمیده. بهادر رو در برنامه‌های آینده دعوت میکنیم منتظر باشید دوستان عزیز. از بهادر میپرسیم که چی گپ شده است. خیر اکنون صحبت مرد با مرد دیگر خیلی از شاید بهادر روزی دلش رو به من بگوید. آخرین حرفی پدر چی بود؟ شما گفتید از ایران آمد. در ایران تبابت نشد؟ چند دعوت رفت نشید. آخرین واخوری شما چگونه بود؟ رفتم دم комнаташ ховай қараболода як телевизор мондагиай DVD мондагиай клипи мара тамошо дора рашк дора наз мебина санъата неки намехоҳам ма шавам авлоди отагимдан нест дуромадам мара тамошо дора хандидеста бия гуфт артист ачоқ кард мачақ кард биши гуфт ман мерам хай гуфт дурустпас ё ҳиндустон куҷое мерам гуфт миём авсо гуфт мада хона гирифта иста буд гуфт хоната мегирам гуфт ҳама ҷо ба ҷод мекунам гуфт ба хай худо гуфт яки мазам бигреза яки чи ба хай худо худаш гуфт ҳамитра соҳиби ҷо кунам ҳама чӣ кунам гуфт ба беарбон бирам ҳамин дунё ман гуфтам мада шумо бошен ман худам ҳама чира мекунам дуо дод ки духтарҷон хай ҳаму дуои ҳамумро то ҳамиҷара расонд ки чӣ қа мара мухлисо дӯст медора чӣ қа хиёл мекунам дуои ҳаму қати ман қа рафтам дуои ҳам падар мара ба қувват кард дуои падар қати гаштистам акамам мега шаҳлоҷон мега ту саҳна мебурем қа саҳна зеби некин ку ҳамаш ба дуои падар май мега худо ба шукр ма ранги ту хоҳар дорум мега мара фақат бо дастгирӣ мекунад бо гапи ҳамо мара қувват медиҳад ки ман чӣ якай беҳтарин дорам ки барои ман қа дуо мекунад қа кӯшиш мекунад ки ман бо зур шавам очамам шаҳло гуфтед ки вақти таваллуд шудани яҳьё азоб доштед ва бо душвориҳои зиёд яҳьёро калон кардед он лаҳза масалан бародару модар чун дар канори шумо буданд ва дастгирӣ мекарданд кофӣ набуд дастгирии онҳо чаро азоб ман ҳама ба ҷо мекардам худам кор мекардам яъне шумо проблемаҳои зиндагии худро дар сари онҳо бор карда намехостед не ман намегуфтам ман зиқ намегирифтам миён ма сахт мебастам мерафтам кор мекардам падидада ҳолон ки вазъиятатон хуб набуд бале 18 рӯза шуд бачаи ман ҷангу ҷанҷол шуд ман хонаи учамда будам ҷангу ҷанҷол шуд ширм гирехт бояд нан бихӯра ку ман кор намекунам иҷода як нан 180 сомон будам қабуд дар 2 рӯз тамом мешид памперс дар як моҳ ҳиҷ нарава $400 мерафт бачамда кор мекардам мерафт падида рафтам кор кардам шарофат рашидовна маълима чӣ қа маълимаи беҳтарин мара ҳам қа дастгирӣ кардагиай ҳам самли падида ман як 8-9 сол дамҷа кор кардагим ҷудо шудам рафтам бо хай дигар гуфтам ягон раҳи бад нарам бирам кор кунам меҳнат кунам бачама ба меҳнати ҳалол бихӯронам ки оянда
мара ягон ҷом набурӯя. Хайр рӯзои сахта гузарондум. Бачама хӯрондум, калом кардум, 1 сола шид бачам, 2 сола шид, 3 сола шид, 5 сола шид ки ҳофизиш кардам. Шукри худо қамухлис дора. Ай пушти бачам бо мара ҳама дӯст медора. Ай пушти Яҳьёҷон чӣ қамухлис дора, бо мора ҳам дӯст медора, ҳурмат мекуна. Хайр бисёр одамое ҳаст ки бо мара нағз намебинанд. духтаро нағз намебинанд. Хай намедонам барои шумо ҳеҷ ҷавоб намедиҳед ба навиштаҳои онҳо? Не, ман аввал камтар асабӣ мешидам. Я 4-5 сол пеш. Ту чӣ ба ҳофиза мешавӣ? Ту на вид дорӣ, на овоз дорӣ, на тарӣ дорӣ. Ба мегӯм ки охи ҳамин ёда чӣ? Ман кӯшиш мекунам ки раи зиндагӣ ман биём я нони ҳалол бихӯрам. Бо ҳамин бо кӣ гап мезананд? Бо ҳамин мебинишон ки ҳичӣ нестанд, ҳичӣ намешаванд. Фақат таи комментарияда, таи домда, ягон ҷода мешинам, фақат ғайбат мекунанд. ғайбат, ҳичӣ нестанд. Як сум кор намекунанд. Як сум даромад надоранд. духтарои хубшам ҳастанд ки бо дабари мара дастгирӣ мекунанд. вақте ки ҷудо шудед аз Шаҳриёр Давлатов, ғайр аз ансамбли падида боз дар ягон ҷои дигар кор кардед? Не, мара гуфтам биё ресторанда ҳофизаша, иҷада ҳофизаша. Наметавонам изо мекашам. Ҳамин санъат, ҳамин ҳофизагӣ фақат туй. Ман дигар ягон ҷо наметавонам рафтан, намехоҳам худам, фақат туй. Худо ба шукр ҳама лавз қатӣ мехонем. мо ҳамин даромад монай туяй. қатӣ Баҳодур ҷурай фақат туй мезадем. Орзуи ҳамин ман ҷудо шудагӣ мумкин бисёрш хурсанд шаванд. духтарако ба орзутон расидем. бисёрш мумкин хурсанд шаванд мо ҷудо шудем. бисёр одам намехост ки мо якҷоя бошем. аз куҷо медонистед ки намехостанд? менависанд дар сайташ. шумо аз куҷо сайти ӯро медонед? баъд мо дар хеле телефон ба ҷо намекунем. телефон мондагӣ ягон туйда мерем, ман телефони ира мегирам, ира история мекунам. ё телефони мара мегира, мара история мекуна. сайти чӣ дидед шумо дар телефонаш ки ба чунин хулоса омадед? не, ман дар телефони ва ҳеҷ надидам. духтарора мегум да менависанд ту дига одам наёфти қатӣ Шаҳло Давлатова мегарди. ба Баҳодур менависанд эвай итарияй, эвай утарияй. баъд хай Баҳодур ва ёрам аҳамият наметиҳад гапи ҳар каса. чанд қай ки мара гапи безеб мезанам, ҳамон қадар кор мекунам. вале ҳоло шумо бо ин рафторатон душманҳоятонро хурсанд кардед? хай хурсанд шаванд, иқа бечорорам хай иқа зиқ мегарданд. дили ман водам месӯзам, иқа хурсанд шаванд. бо метавонам ки зиқшон кунам. хурсанди бад шидан агар. ман хеле духтарам. я хурсанд мекунам, я зиқ мекунам. яъне маъноиро дорад ки мумкин бо Баҳодур созиш кунед? мумкин духтарако бисёр хурсанд нашавем ки ман бо мумкин ай гапам бигардам бирам қирған. вақте ки 2 сол пеш ҳамроҳи Баҳодур омада будед, ҳамин хел хомӯш ман баъзур гапҳоро кашида мегуфтам, ҳозир ҳамин қадар хушрӯ гап мезанед ки хай ҳамин зиндагӣ ҳамин будай ку, зиндагӣ ҳамин будай ки хай кӯшиш мекунӣ ки зур шай. мухлисо медонанд барномада фақат Баҳодур гап мезанад. чӣ ба пай Шаҳло гап намезанам меган. менависанд чӣ ба пай Шаҳло гап намезанам. ина ма гапзан шудам. ина гап мезанам гапа бакай орзу наметавонам. мехоҳам атрофи ҳамон мюзик видеои Яҳьё ҳарф бизанем. чӣ гуна таҳия шуд? ду духтар он ҷо нақш офарид. як духтар нақши модари Яҳьёро офарид, духтари дуюм духтаре ки нақши Манфур дошт. ман апаи Сабинаи Назира якм клипи падар дошт, гирифта будам. баъд духтар гуфтам ки ягон духтари хушрӯ, ман намехоҳам бачаи маро учаш ҳар кас боша ғайр. ва яке и дугонамай Ирода. ҳозирам дар барнома қатъ ман Иродаро мешиносам ва шумо низ агар бихоҳед ки Иродаро бубинед, ҳатман клипи нави Яҳьёҷонро тамошо кунед. беҳтарин духтарай дугонаи наздик май. дар куҷое бошам, чизида бошам, ягон ҷо туй рафтан дар кор худам тоқа бошам. Иродаҷон ма тоқаём, ҳозир бесма миём. ай ҳамин душанбе қирған меяд. даңғара бугӯй агар чидам бошам, хуҷандам бошам мебия. ҳам хеле дугона бояд дошта бошӣ ки дугона бошада. як хеле дугона даруд механданд, камтар мебинанд зур шудестӣ, як чӣ дорӣ ку нафрат мекунанд. яъне мисли хоҳаронед шумо? ина куҷое меравад чизе мехарам, мада мехарам, мегӯм нахар охи. хай моделай худаш
магазин дора худаш да хай созай духтара тиҷорат мекунад мада ами ҷой мерава як чиза мебина оҳ биё ма тидаира биёрум мехоҳа ки ман зур шавам духтари беҳтарин хел дугонаам ҳастай қатъи ман не ки мара пешпӯӣ метиҳанд аз дугонаҳо хеле зиёд шикаст хӯрдед бисёр бисёр дар кадом масъала дар ҳама масъала масъалаи эҷодӣ ё масъалаи зиндагӣ ҳам зиндагӣ ҳам эҷодӣ ҳамаи чизаку мара шикастанд садбарг мерафтум қатъи дугонаам мегуфтум ки биёира бихарем дина рафта будам бо имрӯз мерафтам мегуфтам очам нафаҳмад хай иқа чиз харидистам ба мега мега иқа чиз мехарӣ нахар хай пулта ҷамъ ку меомадай очам да мегуфта ки духтартонам қадар сундар расход мекунад пулш натен мера фақат либос мехара и хелия ӯ хелия макияж мегира ӯ хеле мегира ба очам мегуфт ва чӣ бай хеле мекунӣ духтари ман қад духтари хубай тиранавз мебина як касе ки мара да пеши очам бад куна ку чӣ хел дугонаи ту омадӣ да пеши ма сиёҳ кардӣ ту мумкин да пеши во чӣ бугӯй духтари мара набинам дига хонаи ма омаданта ба намемонда чӣ коро кардагиам ма оша намегум ака и барномаи дигари да мегум и барнома да меом тайёр карда ба ҳамаша мегум бисёр хуб бармегардем ба клипи бармегардем бугӯ Баҳодур Ҷурайфа не ба клипи Яҳьё ирода нақши модари Яҳьёро бозӣ бале вайш ҷиянам буд Нигора бале аҳа уш лангари буд лангариро медонам лангари мисли актёрҳои синамои ҳинд бале бале бо уҷа меҳровар буд бо кӣ буд падари авария мешава ку вай меҳровар падар ӯ лангари падари диимуш ирода очаш уш ҷиянуш насиб иншолло диимша мебурорем қисми дуюмаш чӣ гуна аст достонаш чӣ гуна аст оли фикр накардем ака мешинем бо мерем пеш Баҳодур Ҷурайф ана гашта боз меравед бо мерем пеш Баҳодур Ҷурайф биё бачам да як клип кунем лекин Баҳодур Ҷурайф ҳамхе бачае ки Яҳьёҷон ҳамхе нағз мебина ман мумкин қади Баҳодур Ҷурайфам набошам Баҳодур Ҷурайф мия Яҳьёро хабар мегира ҳама чиша мекуна Яҳьё ҳеҷ вақт аз Баҳодур шикоят намекунад не ҳамхе нағзш мебина Баҳодурҷон мега намуша Баҳодурҷон чизи боша Баҳодурҷон ягон мерем ягон ҷо ягон чиза мебина 700 сум 800 сум як бор бозӣ мекуна мебара ҷура шуда метия бачаҷон наги мегум охи баъд лавош кашол ба мебинам ки ҳамура Баҳодур гирифта оварда ҳоло ки 5-6 рӯз аст аз ҳам ҷудоед зиқ намешавад Яҳьё Яҳьё ҳоз яка бачаҳои акам омадагиян тамошо меравам парк рафтесиян обозӣ рафтесиян мега Баҳодурҷон аз занг зад қатъи ман обозӣ биравам бо бачаш Шоҳҷон нағз мебина Шоҳҷона бигирем Шоҳҷона бигирем биё обозӣ равем мега майли бачам гуфтам тайкичо медони инҷа чӣ гапай оли намедонаи чира будона қаҳр мекунам хуло насиҳат мекунам наку ҳоли ҷанг наку мега ай ҳози мара насиҳат мекунам хай шукр ки дар зиндагӣ ҳамира дод лекин ҳамин дина як чизи безеб шид ҳамқад чизи безеб шид ки дина се кӯдак мебурӯянд берун мераванд ҳаво гарма як ҷо меҳмонӣ фариёд мекарданд қатъи ирода як ҷо мерафтем яке ҳамхе маззаам гирехт гуфтум намерам хона мерам гуфтум хоб мекунам омадам янгам берун буромадай ҷиянам берун буромадай во берун буромада кофтестиян намеёванд ва як ҷиян аму додари ҳамво мега ки лаби дарё рафтанд мерем нестай лаби дарёда гуфтум ҳози амҷада буданд гуфтум иё ғалтида намхе шох шудам ки ая гуфта Давид шортикошон тар ӯ дарёра ку ҳамхе тарсидам ба худо ку мегум ҷангш кунам гирифтам ачош кардам ба инстаграмда навистам ки чӣ кори хубе кардам ки худоҷон раҳми мара хӯрд ман гуфтам история мекунам ки эҳтиёт шавем кӯдакотонро нигоҳ кунед намефаҳма охи лаби дарё бурава гуфтам мумкин бачаи ман ягон чиша махма бикушам ман ҳеччира фикр намекунам мекушам ман бебачаам наметавонам ман ҳамин як кори хуб мекунам як чӣ мекунам сари дастархонда мешинам фақат худоҷон бачаи мара эмон бута худоҷон бачаи мара дар қоматам ҳама вақт боша нигаҳбон бош ки модар шидан чӣ хел қиин буда ҳозир мегум офарини очаме чӣ хел модаро офарини модаро
من میخوام صنعتکار شوم لیکن با جایش میشود که خود میبینم این قمر پیشپویی میتونن این خب بخیلی میکنن میگم وای بچه ما چی میشود چه دشمنا بسیارن کو تو اون زمان پخته می شود دانا می شود هوشیار می شود خوب رو از گنده فرق کرده می تواند یاد می گیرد فرق کردن خوب رو از گنده هم بچه صوف دیل نمیفهمه چرا هم خوبه یگان جا میره کو 2 روز شنبه بازار نیست یا جا میره کو ما با خدا خواهم شوا فکر میکنم ای خدا جون او چه میگم بچم تره یا خلا میگن ای تیه بچه داری همه بچه داره ما بچه دیگرو دا چیکار دارم میگم دلی ما برای بچه خودم میزنم ما بچه ما میدونم چه خلا میگن نمیمونم شگان جا رفتم با میگه پورا میگن یا خلا یک تا بچه داری یا ما بچه دارم ما مادرم دلی ما وقتی بچه ما یه جدا میغلطه کود دل میزنن میگه ای کودک کلان میشه مادر بودایده کلیندور شوید آینده یا زن بگیرد شما چگونه خوشدامن میشوید ما خوشدامنی بهترین میشه کارم نکم میگم کلینجان بشی من خودم مرا میکنم برای دلی بچه مرا بیو من نمیدونم من خودم یگان کس دلش نرنجوندم تا حاضره نمیخوام یگان آدم به پستی بزنه یگان آدم دشمنی مرم نمیخوام به پستی بزنه هیچ وقت خدا همه را نگهبان باشه چی آرزو دارم مخلصه من به آرزوش برسه دشمنای مرم به آرزوش برسه که هم خوشبخت شون که خدا جان هم خوشبختان کنه که وقت نیابین که مرا فکر کنین یعنی اکا جان 100% روزی هم دختری باباشو دولت نه که رحمت برای همین جورای دادم که در کجایی میبینن دختری باباشا گفته چی دستگیری هایی نمیکنن مرا میگه پدرت گذشته باشم ما هستیم دختر جان میگه هیچ وقت سیخ نشه نه که خیلی من خودم دختر به قوتم با دستگیری مخلصا با دستگیری شما تشکر شلوه جان بسیار خوش آمدید من با شما موفقیت تمنا میکنم رحمتی کلام با شما هیچ وقت اشک نریزید خرسند باشید زیرا اگر شما خوشحال باشید روحی پدرتان نیز شاد می شود اینجا برنامه رو به انجام میرسانیم ولی حتما شما یحیی را منتظر باشید یحیی با یک دنیا گفتنی ها با برنامه ناگفته ها می آید خیر سلامت باشید این چی کلمه است از کدام زبان آمده است اینجا چی معنی دارد با همه سوال ها از واژه جو نقطه تی جی جواب پیدا کنید